салому алейкум, ака Искандар. Пири корсоза катинҷи. Ҳамин наворои худро тамошо мекунам, завқ мекунам. Гуфтам я навор кунам, манам боғчаам дорум. Ин ҳамин боғчаам я нишонат битем. Ина нок, гелос, нок, ина и шафтолу. Хоб, ина и себои ана зард, сирх, бод семиринкаам дорум ҳамҷа куҷои ба фикрам. Хоб, ина мехели манам як боғча дорум ака. Гуфтам як бор нишонат битем. Ина ин анҷирои як ду сола ба фикрам 3 сола шуди анҷир. Ана баъд ана гелосае ки худуд овардаги будам ака. Ина гул карда, хеле гулиш хушрӯ. Ва иш камакак пешпазакай ба фикрам, иш дерпазакай, чум ина гул кардан. Хоб, ина ми ҳавли мусафеда кам ана як таъмирча дорем. Яке завқам кард, гуфтам биё ака я нишонтем. Ина гелосои ҳами сола овардаги. Имсола не, порсола, парирсолаҳои. Ана ино имсолае ака. Ина ин гелос, ана вай гелос, ана ин нок. Ана вай нокҳои ай обшорон гирифтаги ҳами солае широндам, ина бар кардааст. Ина якта инҷа, якта умшада широндагим. Ана у тубакода мандариҳои ай худуд гирифтаги. Ана ин мандариҳои гирифтаги хай нашунамош соза яка. Ана хоб бош я нишонтем. Ина ангурои ай худуд овардаги яка. Ин ҳами ангуроя нашунамош як бор нигоҳ кукун. Ина хоб, ина ин катомуш аватарай, катомуш кимчиай намедонам. Ина нашунамош созай. Ина ин ангуре ки ҳами сол доди. Ина ҳамин широндум ба фикрам ки сабзи даст ака. Ина барои он ки муғҷа дора. Ина дидед ҳамин муғҷае. Ина ин муғҷае ба фикрам. Сабзи даст хушрӯ ба фикрам. Ана ин дарахтҳо ака дарахтҳои павлония. 4 сола павлониаҳояй. Ин ҳам хеле баланд шудааст. Ман навдои пуронша задам. Болош як намуд гул кардаги як аҷоибот. Аҷоиб гули хушрӯ доштааст. Ана бо бӯй дора, як намуд бӯи хеле хуби приятни дора ака. Ина инош 4 солае ҳамин павлониаҳо. Ана ва ёш порсолае. Ина назди девол будаги 4 солае ва ёш ҳам гул кардааст ака. Ина ва ё порсолае гӯё 2 солае. Ина ё 2 солае. Ина инош ҳам калона, ино 4 солае. Баланди бад шудан, ино вообще баланд шудан. Хеле гул кардагие ки аҷоиб ба худо. Ҳамин тамоми занбурои асали қишлоқ дар ҳаминҷа. Хай ин ҳамин ака. Ҳамин ҳавли мусафеда кам таъмирталаб шудагие. Таъмир дорем. Якбора як боғчама нишон додем гуфтам. Хай кӯя баҳо теби баъд ҳамин вай дарахтҳоро ҳамун дору гуфтагита занем яка. Айни гул кардагиша ягон зарар намекарда боша. Кӯя бор буфаҳмон агар шавад дору бизанам.